Ассалому алейкум ба ҳама подписчикои канали Аплотиҷи, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед. Ирӯз дар аэропорти Домодедово қарор дорем ва хостем и бародароро ай вазъияти проверка ва нархи билета чанка харидиан пурсем дар пешихтом. Салому алейкум акаҷон. Алейкум ассалом. Хуби тенҷака? Алҳамдулиллоҳ раҳмат. Аэропорт Домодедово омади проверка документ чӣ хебуд? Ягон чӣ пурсидам? Проверка ҷои рангина гуфтан ки лента дадам. регистратсия. Пурсидам. Регистратсия дидам ҳамин додумаш дигар буд. 100% буд? Ова. Бачи паряч. Беҳтарина акаҷон. Билета чанка харидӣ? Билета 8000. Чанка пеш? Моҳи август чанд. Моҳи августа Домодедово клуба. Бале. Ҳозир омади регистратсия гузашти? Ҳозир сумкара дангал камам. Бале, ручнаям майда кади? Ручнаям майда каман аки бародаро ин ҳамин вақт 20 бачи кине ки ҷо севнимаду дар тахта пешунто мезананд. Сафаи дроз грех бирраф. Амрам ба. Барои мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷир чӣ мегӣ? барои мардуми муҳоҷир худованд нигаҳбоншон бошад. ҳамин ранги муворӣ ба сари биланд, ба дасти пир, ба пеш падар модар, ба пеш зану фарзанд соҳ саломат барбигардад. 500 лайка боша. 500 сара ки хам бисмиллаҳирроҳмонирроҳим кан биҷиқам. Беҳтарина бемаъне не тамошомон мекарди охи? бача ман язда ҳамин 500 сакаги ман секунда уже салом алейкум раҳмата роҳӣ мекунам. барои билетгирӣ бовар кунам ҳаминҷода. бача 100% шибане. баъд агар яки ман билета гирифтим ко 8000 гӯя 6-7 нафаре гуфтанд ки билет бияем бо 5000 нашид. ман гуфтам бароям халқи тоҷик агар бесун шав ма дигар зикр накушам. кайфа гирифтаг барои ки ман дар 9000 дар поиз рафтаг. бале акаҷон. барои бесумак 8000 роҳи сафед шумода акаҷонам. гап нест ака абдуллоро дастгирӣ кинем. ӯ аками чӣ мега барои мардуми тоҷик? шумодам роҳи сафед акаҷон. шогирдай охи. боше гап нест. гап нест ака.